марҳамат. Савол чи? Якта савол. ширкаткунандагони нишасти хабарии раиси радио ва телевизиони Тоҷикистон Нуриддин Саид шоҳиди он шуданд ки гоҳе фақат як суол ҳам метавонад баёнгари ҳамаи равандҳо бошад. Он суол ин гуна буд: чаро телевизионҳои Тоҷикистон масъалаи баҳси марзиро бостор намедиҳанд? Ман дар назар дорам ҳаводиси охире ки дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон буд. посухи раиси кумита ба суоли хабарнигори Азия Плюс Мазҳаби Ҷумъа чунин буд: ҳама гуна иттилооте ки хилофи истиқлолияти давлатии мо аст, хилофи амну суботи давлати мо аст, хилофи ташаккулёбии миллати мо аст, худшиносии миллии мо аст, ифтихори ватандории мо аст, шаъну шарафи шаҳрвандии мо аст. мо аз пахши чунин иттилоот ҳама вақт худдорӣ кардаем, мекунем, ояндашта мекунем. А радиои озодӣ ӯ чизи дигарае. Моро ченакои худатон кутӣ чен накунед. Марҳамат. Шуна монидем. Мол як дақиқа. Шуд. Як дақиқа. Савол додӣ, ором шавед охи. дар нишасти хабарӣ маълумоти зиёд дода шуд, вале хабарнигоре ки суол карда буд аз посухи мансабдор қонеъ нест. танҳо як ду расонаи мустақил ё ба қавли байналмилалӣ ҳам байналмилалӣ буданд ки воқеаҳои марзиро соли гузашта ва имсол бостоб доранд. Вале дар баробари ин телевизионҳои Тоҷикистон дар пахши танҳо бо пахши маълумотҳои расмӣ иктифо кунанд. Мегӯяд сертификат навишта метиҳем, сертификат мекунам. телевизиони Тоҷикистон ҳамчунин дар мавриди рӯйдодҳои ахири вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ ё хабар намедиҳанд, ё маълумоти якҷониба пахш мекунанд. Коршиноси расонаҳо Манижа Қурбонова чунин сиёсати иттилоотиро чашмпӯшӣ аз ҳақиқат медонад. барои ин ки вақте ки журналистони мо наметавонанд ки ҳодисаҳои шудaiстодаро дуруст инъикос кунанду имконият барои онҳо имконият фароҳам ояд, он вақт ҳамин хел ҳодисаҳое мешавад ки қирғизо дар дигар расонаҳо, дар расонаҳои байналмилалӣ моро ҳамчун душман бароварда ба унвони агрессори, ба унвони гӯё ки мо марзи онҳоро вайрон карда бошем, ба ҳамин чиз моро муттаҳам мекунанд. телевизион ва радиои Тоҷикистон ниҳодҳои давлатиянд ва аз буҷаи кишвар таъмини молӣ мешаванд. бинандагон барҳост онҳоро ба пахши матолиби якҷониба ва бештар барномаҳои тафриҳӣ айбдор мекунанд. 500 сомонӣ 75 асари мусиқӣ харидорӣ шуд.